салом бирандагони азиз ва хуш омадед ба барномаи ахбори озодӣ. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам дар хидмати шумо аз студияи марказӣ. Нахуст таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳое ки имрӯз 4 апрел атрофашон суҳбат хоҳем дошт. парвандаи Шоҳида Мамаҷон ва модари блогери тоҷики муқими Олмон ба додгоҳ фиристода шудааст. Ба ӯ аз 5 то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. кордори Украина дар Тоҷикистон ягона роҳи бурун рафт аз буҳрон дар Украинаро дар ихроҷи нирӯҳои таҷовузгари рус аз хоки ин кишвар медонад. мақомоти ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мегӯянд сарбозе ки дар марз ва ҳимояи ватан кушта шуд, номашро зинда медоранд. падари Сунатулло Маҳмадов гуфт, як моҳ пас писараш бояд хизматро тамом мекард. ҳар фарзанд дорем, хайр ба дил ба ҳамин кас будем. таҳқиқи парвандаи Шоҳида Мамаҷон ва модари блогер Шерзод Мамаҷонов ба анҷом расида тафтишотро дар ҳамкорӣ бо созмони дар Тоҷикистон мамнӯи гурӯҳи 24 гунаҳгор донистааст. наздиконаш ва масъулони гурӯҳи 24 дар хориҷа айбномаи мақомотро қабул надоранд. боздошти Шоҳида Мамаҷонова дар оғози моҳи феврали имсол вокунишҳои зиёдеро ба миён овард. бисёриҳо бар инанд ки Шоҳида Мамаҷонова ба сабаби баромадҳои тезу тунди писараш ҳадаф қарор гирифтааст. тафсилотро аз душанбе ҳамкорам Молраҷаб Юсуфӣ пешкаш мекунад. парвандаи Шоҳида Маҳмаҷонова ба додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ фиристода шудааст. эҳтимол меравад баррасии нахустини он рӯзи 7 апрел баргузор шавад. мақомот на дар ин бора ва на дар бораи ҷузъиёти парванда маълумот намедиҳанд. вале манбаъҳои огоҳ аз парванда бо шарти зикр нашудани номашон ба радиои Озодӣ гуфтанд, Шоҳида Маҳмаҷонова дар ҷараёни тафтишот айбномаро пазируфтааст, яъне эътироф кардааст ки бо созмони мамнӯи гурӯҳи 24 ҳамкорӣ доштааст. далели чунин ҳамкорӣ гӯё аз телефони дастии ӯ дарёфт шудааст. ин ҳам дар ҳоле ки ин телефон ба гуфтаи наздиконаш чанд моҳ дар дасти кормандони умури дохилӣ буд. Маҳмаҷонова 3 феврал барои гирифтани телефони худ даъват ва онҷо ба ҳабс гирифта шуд. ин ҳам маълум нест ки эътирофи Маҳмаҷонова таҳти чӣ шароите сурат гирифтааст. пештар писари ӯ блогер Шерзод эълон дошта буд ки мақомот озодии модарашро дар ивази боздошти ӯ ваъда карданд. мақомот ин изҳоротро шарҳ надоданд. парванда ба Шоҳида Маҳмаҷонова аз 5 то 8 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. писари ӯ Шерзод ё Абдураҳмон 09 Маҳмаҷонов аз Олмон барнома пахш карда мақомотро дар заминаи сатру ҳиҷоб танқид мекард. вай рӯзи 4 апрел ба радиои Озодӣ гуфт, бо гузашти 2 моҳ аз боздошти модараш то ҳол пайвандон ӯро надиданд. ин ҳам рӯшан нест ки Шоҳида Маҳмаҷонова то куҷо аз хидмати ҳуқуқшиносон бархурдор аст. мухолифони ҳукумати Тоҷикистон боздошти ӯро фишор ба озодандешон номиданд. мақомот чунин арзёбиро ҳамеша рад карданд. Молраҷаб Юсуфӣ, радиои Озодӣ, Душанбе. ҳама чизе ки мехоҳанду мехоҳед дар ин ҷо ҳаст. тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. заминаи радиои Озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангуш задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. барномаи ахбори озодиро идома медиҳам. мақомоти Украина артиши Русияро ба наслкушӣ дар шаҳри Буча ва дигар шаҳрҳои ин кишвар муттаҳам карданд. аммо вазорати дифои Русия мегӯяд, даст ба куштори ғайринизомиён дар ин шаҳр назадааст. нашри аксҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар робита ба қатли ғайринизомиён дар Буча вокунишҳои байналмилалиро ба миён овардааст, вале Москав аксу видеоҳоро аз ин ҷо ҳамчун иғво рад мекунад. ҳамкорони мо Искандари Фирӯз ва Нигораи Фазлиддин дар пасманзари ин ҳаводис бо кордори Украина дар Тоҷикистон Игор Кизима суҳбат карда, нахуст аз ӯ пурсиданд ки ояндаи ҷанг ва гуфтушуниди сулҳро чӣ гуна мебинад. феълан шубҳа дорам ки музокироти сулҳ боиси оташбас гардад, зеро душман дар қаламрои кишвари мост ва бомбаборону мушакзании шаҳрҳои мо ҳамчунон идома дорад. нирӯҳои мусаллаҳи Украина таҷовузгаронро аз Киев, Чернигов, Херсон ва дигар шаҳрҳо дур ронданд
вале онҳо нирӯҳояшонро ба Донбасс интиқол дода барои ҳамлаи дубора омодагӣ мегиранд. 2 рӯз қабл дар Русия даъвати баҳории ҷавонон ба сафи артиш оғоз ёфт. ҳамакнун навбати ҷавонони 17-сола расид. Тасаввур кунед, агар онҳоро ба Украина фиристанд, онҳоро чӣ интизор аст? бароям ҷолиб аст, ки модарони ин ҷавонҳо дар чӣ бора фикр мекунанд. соли дигар Искандар Фирӯз аз кордори Украина вобаста ба дурнамои равобити Душанбе ва Киев буд. дар Созмони Милали Муттаҳид мавзӯи Украина баррасӣ мешавад, Тоҷикистон ҳамеша ба пуштибонӣ аз истиқлол ва тамомияти ҳудуди Украина рай медиҳад. ин нуқтаи муҳимтарин аст. албатта масоили дигаре ҳастанд, ки Тоҷикистон дар мавзеъгирии худ ба онҳо вобаста аст. дар Русия миллионҳо муҳоҷирони кории тоҷике ҳаст, ки хонаводаҳои худро аз ҳисоби маблағҳои дар Русия ба даст оварда мехӯронанд. борҳо чунин мавридҳо шудааст, ки дар пайи байонияҳои бо Русия ҳамоҳанг нашуда бештари аз ин муҳоҷирон депортатсия ё ихроҷ мешаванд. Тоҷикистон албатта инро намехоҳад. гузашта аз ин хатароте аз марзҳои ҷанубӣ вуҷуд доранд ва ҳар як байонияи беҷо метавонад тавозуни сулҳ дар минтақаро ба ҳам занад. И будь какое-нибудь неосторожное заявление может нарушить тот хрупкий мир, который восстановился благодаря нынешнему равновесию. бинандагони азиз, мусоҳибаи муфассал ба ҳамин зудиҳо дар вебсайти Радиои Озодӣ гузошта мешавад. зимнан дар давоми муддати таҷовузи Русия ба хоки Украина чандин зодаи Осиёи марказӣ, ки дар ин ҷанг ширкат карданд, ҳалок шуданд. мо дар бораи чанд чунин зодаи Тоҷикистон, ки дар вилояти Хатлон дафн шуданд, гузориш дода будем. ахиран 2 низомии қирғизро, ки дар ҷангҳои Украина кушта шуданд, ба хок супурданд. баъзе шориҳони қирғиз изҳори нигаронӣ мекунанд, ки дар маросими дафни ин сарбозҳо низомиёни қирғиз иштирок доштанд ва парчами Қирғизистон барафрохта шуда буд. идома дар гузориши Зарангези Наврӯшоҳ. Эгамберди Дорбоев дар зодгоҳаш Исиқкул ба хок супурда шуд. тибқи анъана дар Қирғизистон дар хонаи нафари фавтида юрта гузошта мешавад. ҷасади сарбози қирғизро низомиёни рус ба хонаашон оварданд. касе аз наздикони Дорбоев нахост бо журналистон суҳбат кунад. Эгамберди дар Исиқкул таваллуд ва бузург шудааст. чанд сол пеш ӯ бо модараш соҳиби шиносномаи Русия шуд ва ба Норильск кӯч баст. ба ҷуз аз низомиёни рус дар маросими видо бо Дорбоев сарбозони Қирғизистон ҳам ширкат карданд. вале Эгамбердиро чун сарбози рус бо парчами Русия дар болои тобут дафн карданд. ба нақли сокинон баъди ба хок супоридани ҷасад тибқи қоида парчами давлатии Русия ба хонаводаи сарбози қирғиз дода шуд. сарбози дуввум Рустам Зарифулин ба мисли Эгамберди Дорбоев, ки дар Украина ба ҳалокат расид, шаҳрванди Русия буд. бо ин вуҷуд дар маросими дафн дар қатори низомиёни рус бо парчами Русия сарбозони қирғиз бо рамзҳои давлатӣ низ ҳузур доштанд. бештари корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ бо дидани ин манзара ба ғазаб омаданд. то ин дам мақомоти Қирғизистон борҳо изҳор дошта буданд, ки дар робита ба ҷанг дар Украина мавқеи бетарафиро интихоб кардаанд. ситоди кӯли Қирғизистон гуфт, ки дар ин чорабиниҳо низомиёни Қирғизистон дар асоси муроҷиати сафорати Русия дар ин кишвар тибқи тартиби ҳамкориҳо ширкат доштанд. сиёсатшинос Эмил Ҷураев ин амали мақомотро кӯтоҳандешона меномад. ба назари ӯ раҳбарияти кишвар дарк намекунад, ки ҳузури низомиёни қирғиз ва парчами давлатӣ дар маросими дафн Қирғизистонро ба амалҳои Русия дар Украина ҳамчун шарик ба намоиш мегузорад. Эмил Ҷураев инро ғайри қобили қабул медонад. ин як маъракаи таблиғотӣ аст. қаблан расонаҳои русӣ бо баъзе мавқеҳон мехоҳанд нишон бидиҳанд, ки Қирғизистон аз Русия ҳимоят мекунад, ҳарчанд Қирғизистон ба ҳеҷ ваҷҳ чунин мавқеъро баён накардааст. дар ҳамин ҳол наворҳо аз маросими дафн бо парчам ва низомиёни Қирғизистон сад гаридааст, ки ҳамаи ин моро дар як тараф ба таҷовузи низомии Русия қарор медиҳад. ҳарду зодаи Қирғизистон дар артиши Русия тибқи шартнома хидмат мекарданд. мақомоти Русия баъд аз марг онҳоро ба ордени ҷасорат мукофотониданд.
زودگان دیگری جمهوری‌های آسیای مرکزی نیز در کنار روسیه در اوکراین می‌جنگند. در یک ماه اخیر در تاجیکستان 4 نفر از چنین قربانیان به خاک سپرده شدند. چند نفری دیگر از زودگان این کشورها در صف نیروهای مسلح روسیه هستند و چی تعداد از آنها حالا در منطقه جنگ قرار دارند معلوم نیست. شما برنامه اخباری رادیوی озодиро тамошо доред. раёсати вазорати корҳои дохилии душанбе сабаби бархурди автобус ба 7 мошини таксӣ дар пойтахтро ба он рабт дод ки ронандаи автобусро сари чамбарак хоб бурдааст. дар ин садама касе осеб надид, бинобар ин ронандаи автобус Назар Назаров ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида мешавад. садама 2 апрел ба амал омад. ронандаи автобуси мусофирбари хатсайри 33 аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт баромада ба мошинҳои канори роҳ бархӯрд ки дар натиҷа 7 мошини сабукрав ва автобус зарар диданд. акнун меравем ба ҷануби Тоҷикистон. сарбози тоҷике ки моҳи гузашта дар марзи Тоҷикистон аз ҷониби нирӯҳои Қирғизистон кушта шуд, номаш дар зодгоҳаш ҷовидонӣ мемонад. мактабе ки Сунатулло Маҳмадов хатм кардааст ба номи ин сарбози қисми низомӣ дар ноҳияи Исфара гузошта мешавад. маҳмуҷон раҳматзода мавзӯъро идома медиҳад. ба поёни хидмати сарбозе ки рӯзи 9 март дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон аз тери марзбони қирғиз кушта шуд, як моҳи дигар монда буд. Сунатулло Маҳмудови 21 сола ҳамчунин мебоист 25 март ба деҳааш меомад то ба дидори аҳли хонавода расад. падараш ки 4 соли ахир ба ватан наомада буду дар Русия муҳоҷир аст, қарор буд баъди хатми сарбозӣ писараш баргардад, вале хабари марги писар ӯро пеш аз муҳлат ба хона овард. صحبت روز 8 март бегоҳӣ занг задем, гуфт ки дадаҷон, ман ба 25 март дар хона мешам. ҳами хилқати дигар насиб. рӯзи 10 март соати 1 рона занг задан, гуфтанд ки кор ҳами хел шидагиай дар пол тир хӯрдагиай, хизе бие. ман хистам омадам. Сунатулло Маҳмудов дар тамоси ахир 8 мартро ба модараш табрик карда хабари ба таътил омаданашро расонид, вале як рӯз баъд кушта шуд. ин хонавода мегӯяд ки Сунатулло Маҳмудов писари бузургашон буд ки баъди хатми мактаб ихтиёри ба сарбозӣ рафт ва аз хидматаш розӣ буд. ҳар фарзанд дорем, хай дил ба ҳамес ба ҳамин касб дем. ҳай ҳамихел насибу тақдир ай худованд мебинем. ҳамихел аз мақомоти ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ гуфтанд ки ёду номи сарбозе ки дар марз ва барои ҳимояи ватан кушта шуд зинда медоранд. муассисаи таҳсилоти миллии умумии рақами 3 ба номи шаҳрванд Сунатулло Маҳмудов гузошта мешаванд. Сунатулло Маҳмудов ки дар натиҷаи тирандозӣ дар як деҳаи марзии Исфара рӯзи 9 март кушта шуд, рӯзи 12 март дар ҷамоати Қадирин Ғиёсов ба хок супурда шуд. мақомоти ду тараф ҳамдигарро ба барангехтани муноқиша муттаҳам карданд. қариб нисфи 970 километр сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон таъину нишонгузорӣ нашудааст ва номуайянӣ ҳар сари чанд вақт сабаби баҳсу муноқишаҳои мусаллаҳона байни ду ҳамсоя мешавад. низои хунбортарин миёни ду ҳамсоя авхири моҳи апрели соли 2021 рух дод ва даҳҳо нафар аз ҳарду тараф куштаву захмӣ шуданд. یک خبری دیگر، تیمور رحیمов پهلوان معروف توجیک در مسابقه بین‌المللی جودو انتالیا گراند سلام 2022 که روز یکشنبه 3 اپریل در ترکیه به پایان رسید، در وزن بیش از 100 کیلو مدال برنجی به دست آورد. تیمور که در دوره اول آزاد بود، بعداً بر گریگوری پرایور از ایالات متحده آمریکا و مگومدومارف از امارات متحده عرب پیروز شده، به دور چهارک نهایی روی یافت، ولی در چهارک فینال از ریچارد سپوج مغلوب شد. پهلوان توجیک در دوره تسلی بخش کوکاوری آذربایجانی را مغلوب نمود. ردگان عزیز، در همین ثانیه ها نشر نوبتی اخباری آزادی را به پایان میبرم. تشکر که همراه ما بودید. فردا شما را در برنامه‌های دیگر منتظر خواهیم بود. خود را احتیاط کنید و خدا نگهداری هر یک شما از آن باشد.